салом алейкум ба тамоми мухлисои футболком аз таҷик бо пайдоши бадай шахр кампно уҷа да конкретно римон рафтам парчами тоҷикистон ҳатимо уже 15 стадион агаш сагра олямхона даштагӣ музеи барселона меша мо оз медром ята музеиш ҳама ҷои зурша видео мекунем барои шумо фақат лайк намонем ва дӯстотон дар ҳол кунед видео рафтем ва чӣ хеле ки дидесе либои чизи барселона ма по-любому мехарам ягон чи баром мебарам футболкоши сусуш баъд барои мухлисон ма падрака мекунем яъне розыгриш мекунам ва яла ҷои зурша тамошо мекунем ина €17 нархш ба кампно нишонтон додам рости гап кампно воз конкретно стройка рафтодай айни автобус мишат кадестай мужик давай баъд бале даш хеле босошона мебинем Ter Stegen Lamine Yamal €45 намедам оригинал нестай Gavi игроки бад медидай кома таҷик ва бале ва даромад шоз мебинем яҷоя так даромади музей кома таҷик ҳала Мадрид девонаги ҷо ва иҷа вообще дрынаш уже оста мисол омадесам аяла шумо да видео карда нишон да мегирам чӣ ҷои зурдора чӣ надора иҷа вообще клубе де футбол Барселона наки Реал Мадрид зуртара хайр ҳама медонад ин либосҳоро агар 8-моҳагӣ 1961 сол ира бинем 54 сол бале дальше хавз бо кубоку медали сус ноша мебинем ждатне короче тупой гирифтагии Месси яка непша намедонам Пике Иньеста у тренерша намедонам кияй Хави Пуйол бале ва иҷа ҷое ки метавонӣ либои футболистаи нихикнӣ боло кардем ҳамаш дар бораҳошон меомадаи хеле инаи давбайбак Фермин Пабло Тоғе Касадо Деспасадо Дани Олмо короче ҳам хеле иҷа дар бораи либои футболист ҳастай бо ҳаряташ чизои хича доран ҳами стенкода так бачаҳако ҷун кубуко либои намуд кубок ҳастай Копа дел Рей короче ман ҳам кубукҳоро тамошо кардам барои инстаграм ман видео кардам барам инстаграми болода мешавад бо бинен мисол дар инстаграм бо видео чотки дорам барам ганда кубок бисёр ҳамаш успед намекунам сёмка кунам успед мекунам бисёр бад мешавад короче либои намуд кубок ҳастай ҳамин кубок дел Рей бисёрай ҳамин кубоки Испания короче ва бо даш исша мебинем либои намуд кубок аввали актуалниёша бо ма шуморо нишон метавам бо даиҷа кубука лига чемпионов униҷа дайне одамо қашон сурат видео кайсиян ганда бисёр короче кубукош ҳам ячи бисёр барсенара ба фикрам Реал мерай ба фикрам ай саршавиш то охиша фақат кубука Копа дел Рей кубуку шимшхали девонаги ва бачаҳако тамоми формое ки Барселона дар ҳаёти сараш бозӣ кардагиай ганда бисёра хайма примерно қаша нишонтон метавам бо кадомита да ёдот боша кадом футболко бинависен комментода бале ҳам хеб дальше усурафтага ис усурафтага як круга ҳам хеб ва бо дальше ис намере мебинем ва бачаҳако иҷода бо ганда кубукҳои бисёр ман намедонам дига ҳам кубукҳоро шуморо чӣ хеле нишон метавам иҷа меги кубок бозорай чия била Наваро Солозабал Хименес девонаги короче девонаги ва бачаҳо тамоми кубоки чизои Месси гирифтагӣ
ва буцио гизалай бар вай меси хидиш иш надора катакш даве вай духтари хушру вай ҷамедрой ранги туннел барин баъд ай кубко света музика мезана ба рангои ҳамун барселонский короче хахтон хит кади ман намедонам маят вая не понимаю деунаги усу дальше бурай короче оз мерем бо мебинем чи гапай вай ҷамедро атмосфера вообще гарани ба меги дадрини стадиони бахто музикаро ян ҳам сохтагиам мондагиам хеле калонқо дар лабои гунз ва бародаро чизе ки диде ҳамин тамом шуд эна уже берун дар ои ки броем тамом уже берун шуд дальше тамом ва бачако эна кампно ироли вообще сар накардиан сохтанша тои рамаи сӯзан тамом мекунам ба худо қасам дар тоҷикистон тай замини да чӣ месӯзан чи не шӯхӣ мекунам дар тоҷикистон тай замини да поезия вақт сохтаем дар 2067 сол гуфтан соз мекунам ям ҳам хеле мешавад ба фикрам не шӯхӣ уже соз кардиан конкретно ҳаракат кардиан хеле пешавӣ шуда инаи ҳамун стадиони барселона стадиони главниш камп ноу spotify ҳамун короче ва ирӯз барселона худаш бозӣ дора хати севилия дар дигар стадион мешавад у бозида ба фикрам ки намерам барое ки билеш камтар қимат ва хахтон медонем просмотрҳо кам мегирад дар ютуб барам намехоҳам бисёр расход кунам ва бародарои ҷун чизош ҷои либосош ам пеши стадион да ҳамаи намитисо дар пеши стадион дар бари стадион камтар аз стадион дуртара лобои намуд форма лобои чиз на ки хайма ки тратид фақат чӣ кардам суратҳои чотки гирифтам ол дар охири видео мемонамтона ва яъне суратҳое ки хеле яхел кардагиам меги живоя дар дарини стадион қайди футболистҳо исусу ахки нархаш 500 сом буд 50 евро вахе будаш не исусу ба фикрам ки ба ҳамин видео тамом мешава бо дальше стадион дигари аввал дарунша хабаргирӣ мерам иншаллоҳ бо хай бо видео мекунам бо мепартам шумода девонаги ва ма шуморо яшка нишон метавам и алафи стадион ай яъне реале натуральни алафшай амира мефурӯшам пато нархш 80 евро девман чиянё бале бародарои ҷон видеое ки шумо диден конкретно музеи барселона буд имрӯз бозӣ қадди севилия бозӣ дошт оз бозира 5-1 зад бозида нарафтам барое ки медонам просмотри кам мегирад на ки мисол хмам камтар зиқ шудам ки ин бозида нарафтам аз сабаб ки бозӣ ҳам зуд шид ҳам голи бисёр шид ва иншалло агар видео просмотрҳои соз бигира камтар дилам гарм шавад бо бозии барселона бавария да меомад обратно барое ки пагои дигар бояд мадрид брам иншалло як 5 рӯз дар мадридам бозии реал мадрид барусия дортмунд медорам иншалло чемпионс лиг наврез зинда бошем ва бо эл классико барселона реал барам ҳамаш ҳамин зависи дар ихтом мекунад хайр аст ки киёи қадар омадан расход кардани сусу расходҳои видеора ба мегумтона расходҳои ҳамин омадаги миз пайна чанд сол расход мешавад сусу ҳамаша чӣ мекунад конкретно ба мегумтон хулосаи гап и сурати ки хати ламин ямал диден и сурати реал нест дар музей медирем просто яҷуда яхе сурат мегиранд ки мисол ганда ҳам хемонанд сурате дидем ганда монанда как будто хотям футболист сурат бигирем ҳам хай дар стадион мекунанд исусу уҷа футболистора пеш аз суратгирӣ хиш мекунӣ вибрат мекунӣ музея дромаданаш 28 евро буд ва плюс бо ҷои дигаш чанд евро буд аёдам ромад короче ҳама расходҳоро исусуро ба охирида дар видеои дигаре мегӯм паго бо мерам стадиони ҳамин барселона и кампно вақтон дидем чӣ хел рехтаги ҳоли нав соз каси стадиони нави ки имрӯз бозӣ шид ира паго иншалло дарунаш медорам бо конкретно видео мекунам ҳама ҷошо чотки исусу бо видео мекунам дар ютуб мепазам барои ҳаматон раҳмат калон барои дастгирии ҳатман ждатни видеои нав раҳмат